дар партави ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалии Раҳмон оиди ободкорӣ дар шаҳру деҳоти кишвар ва эълон шудани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо мусоидати раиси ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ муҳтарам Одиназода ва бо tashabbusi Раҳматуллоҳи Раҳим як нафар шахси маъюби гурӯҳи дуюм зода ва истиқоматкунандаи ҳамин ноҳия сохтмони роҳи 30 километраи деҳаи Тагноб ва Файзобод яъне колхози Лелин аз санаи 11 марти соли равон шурӯъ гардида то имрӯз марҳилаи якуми таъмири роҳ, поккории қисмати болоии роҳ ва дар марҳилаи дуюм рехтану ҳамвор кардани қуму шағал ба анҷом расонида шуда истодааст. тибқи нақшаи ин ташаббускор сохтмони ин роҳи 3 километра пурра ҳамвору мунфарш яъне асфалтпӯш гардида ва чароғакҳои равшандиҳанда насб гардида ва ҳамчунин роҳравҳои махсус яъне дарошка сохта ба истифода дода хоҳад шуд. бинобар ҳамин аз ҳамаи шумо бинандагони азиз эҳтиромона хоҳиш ва даъват ба амал оварда гуфтани он ҳастем ки биёед то паҳлӯи чунин нафарони хайрхоҳ бошему аз ин амали неки инсоният бетараф набошем, чунки ин гуна амалҳо кори хайру сахо ва садақаи ҷория мебошад.